салом бинандагони азиз, ин барномаи роҳнамо аст ва мо омадем бо мақсади муаррифии чеҳраи навбатии барнома ба литсеи давлатии рақами 2 шаҳри Кӯлоб. моро тамошобин бошед. муаллим сарвару саркори инсон, муаллим номбардори азизон, бадаҳри беҳудаву оламу даҳр, муаллим ҷамъи ахбори парешон. қаҳрамони барномаи роҳнамо, омӯзгори литсеи давлатии рақами 2 шаҳри Кӯлоб, алучии маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон Шарифамо Замунова мебошад. муаллима донандаи хуби фанни забон ва адабиёти тоҷик мебошаду имрӯз ба хонандагон таълиму тарбия медиҳад. омӯзгорӣ ин касб нест, ин ишқ аст. бузургон гуфтанд ки агар ин ишқ дар дилат набошад, беҳтараш онро раҳо кун. омӯзгори аввалини ман Обидова буданд ва ин шахсият ҳеҷ гоҳ аз хотири ман намераванд. он кас чӣ қадар сахтгир, серталаб буданд ва ҳатто вақте ки ман дар синфҳои болоӣ мехондам, дар рӯзҳои имтиҳонҳо вориди синфхона мегашт. вақте ки ман агар вақти билетро гирифта ҷавоб намедодам саволномаро, ҳатто сарзаниш мекард. барои чӣ, Шарифа, ту бояд ки дар ҷо нашиста озод ҷавоб диҳӣ. гуфта ҳамин гуна назорат мебурданд, дар ҳам мактаб фаъолият мекарданд, дар басти саҳар буданд, лекин дар басти баъди нисфирӯзӣ буданд, дар саҳарам низ буданд, ба корҳои худ машғул буданд, бо ҳаминам сахтгирӣ мекарданд. бовар кунед ҳамин гуна эҳсосоте нисбат ба ин шахсият доштанд ки агар то ҳозир он гӯям он эҳсосот аз ман дур нашудааст. ва ман анамон сахтгирии серталабиро доимо сармашқи хори худ медонам. чунки хонанда вақте ки сарзаниш мешунавад, вақте ки огоҳӣ дода мешавад, албатта хонанда намехоҳад, лекин рафта рафта дар тӯли зиндагӣ ба суханони муаллима боз ҳам мисол ҳурмати эҳтиромаш зиёда мегардад. омӯзгорӣ пешаи бисёр мураккаб буда, аз ҳар як инсон қувваю нерӯи бузург ва дониши мукаммали соҳавиро талаб мекунад. вале дар навбати дигар омӯзгорӣ касби пуршарафу пурифтихор дониста мешавад, мегӯяд қаҳрамони барнома Шарифамо Замунова. бале, дар воқеъ чунин аст. омӯзгор нафарест барои ҷомеа муҳим, зарурӣ ва нафрасон, зеро ҳамаи бузургони олам, ҳамаи донишмандон, ҳамаи равшанфикрон парвардаи боғи сарсабзи омӯзгор мебошанд. мо шогирдони зиёде ба воя расондем. масалан вақте ман дар кӯчаҳои шаҳр ҳастам, дар ягон ҷо нишаста бошам, ҳамон хонандое ки камтарак шухтабият буданд, бовар кунед, аз вақте ки аз он ҷо мегузаранд, албатта ба як дараҷае расидан, ба зами ҳамин нигоҳ накарда, дар куҷое набошем, омада пурсупос мекунанд ва миннатдорӣ баён мекунанд ва мегӯяд муаллима узри бахшиш ки мо инро дер дарк кардем ва ҳозир бошад аз шумо хеле хеле миннатдор ҳастем. ҳамин гуна мисол миннатдории хешро баён мекунам. барои ҳамин мо омӯзгорон, ин омӯзгорӣ касби пурзаҳмат аст, вале амону пуршараф аст. чунки рисолати мо омӯзгорон тарбия намудани инсони комил аст ва бояд мо хонандагонро тавре тарбия созем ки онҳо хислатҳои фазилатҳои хуби инсониро доро бошанд. барои ин чи аст? таълим. вақте ки таълими мо хуб бошад, вақте ки мо дуруст таълиму тарбия тавонем, ба ин ҳадаф ноил шуда метавонем. барои ҳамин айни ол яъне роҳбарияти олии мамлакат
сарвари муаззами миллатамон имом Али Раҳмон ба омӯзгорон таваҷҷӯҳи ҳамешагӣ зоҳир мекунанд ва нақши муҳим доштани онҳоро дар тамоми анамон тарбияи насли ояндасози кишвар муҳим медонанд. мо омӯзгорон аз дастгирии пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва сарвари давлатамон яъне бари дар фаъолияти пурсамари хеш вақте дастгирии онҳо ҳаст, мо як илҳом, нерӯи тоза мегирем. чунки мо дарк кардем ва дар ҳама суханрониаш асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам имом Али Раҳмон таъкид мекунанд ки калиди ҳама гуна дастовардҳо, муваффақиятҳо, ин ҳама аз инқилоби фикрӣ, ин ба омӯзгор, ба хазинаи маънавии илмии ӯ вобастагии амиқ дорад. муаллима Шарифамо Замунова бо собиқаи кории бисёрсолаи худ кӯшиш менамояд ҳамчун омӯзгори навовар бо роҳу усулҳои фаъоли таълим ба насли наврас дониш омӯзад. дар литсеи муаллима фанни забон ва адабиёти тоҷикро ба хонандагон бисёр соддаву фаҳмо ва шавқовар меомӯзад. тавре мушоҳида карда шуд раванди дарси муаллима бо истифодаи технология ҷараён гирифта усули салоҳиятнокӣ васеъ истифода бурда мешавад. мероси гаронбаҳои адибони классику муосир муҳимоти дарсро ташкил менамояд ки дар раванди омӯзиши онҳо хонандагон фаъолмандӣ нишон медиҳанд. ба гуфти муаллима тарбияи насли наврас ба хонанда наздик шудану вориди дунёи он гардидан хислати ҳар як мактаббачаро омӯхтан фаротар аз як соати дарсист. имрӯзо барои таълиму тарбия ҳама шароитҳои зарурӣ фароҳам оварда шудааст ва мо бояд дарк кунем ва рисолати хешро ба ҷо орем ва кӯшиш кунем ки хонандагони хешро, шогирдони хешро соҳиби дониши мукаммал, маърифати баланд, ҷаҳонбинии васеъ гардонем. кӯшиш кунем ки онҳо донандаи забонҳои гуногуни хориҷӣ бошанд, касбу ҳунарҳоеро интихоб кунанд ки барои мамлакати мо зарур бошад. ва инчунин мо онҳоро тавре тарбия намоем ки ба расму оинҳои суннати мо ҳарч бигзоранд, ифтихор аз ватан, аз миллати хеш кунанд. бояд онҳо яъне дар оянда дар шоҳроҳи зиндагӣ соҳиби касбу ҳунарҳое шаванд ки дар бозори ҷаҳонӣ рақобатпазир бошанд. дар литсеи давлатӣ рақами дуюми шаҳри Кӯлоб омӯзгорони соҳибмактаб пайваста дар машваратҳо ширкат карда аз пешравию камбудӣ ва дониши хонандагон мегӯянд. муаллима Шарифамо Замунова аллакай дар ҳалқаи омӯзгорон маслиҳатгару таҷрибадор ва роҳнамо дониста мешавад. зеро малакаи касбии муаллима аллакай самар додасту роҳу усули таълими омӯзгор намуна барои дигар ҳамкасбон дониста мешавад. ҳамин аст ки имрӯз бо роҳнамоии қаҳрамони барномаи мо коллективи омӯзгорони литсей ба дастовардҳои назаррас ноил гардиданд. омӯзгорӣ касби пурзаҳмат вале ҳамоно пуршараф аст. рисолати омӯзгор тарбия намудани инсони комил аст. аз ин сабаб омӯзгорӣ касби бениҳоят пуршараф ва заҳматталаб аст. яке аз чунин омӯзгороне ки дар литсеи мо фаъолияти хуб дорад Замунова Шарифамо аст. ӯ зиёда аз 35 сол аст ки дар соҳаи омӯзгорӣ кору фаъолият карда истодааст. рисолати ӯ дар ҳақиқат бузург аст, чунки ӯ тавонистааст ки дар тӯли ин солҳо шогирдони зиёдеро тарбия созад.
ба ақидаи худи Замонова Шарифамо вақте ки шогирдеро тарбия мекунӣ, табиши қалби ту зиёд мешавад ва инро дарк месозӣ ки беҳтарин заҳмат кашидаӣ ва ин заҳмати ту беҳуда нарафтааст. Замонова Шарифамо инчунин модари ғамхор дилсӯз аст. ӯ 4 фарзанди хуб тарбия кардааст, ки имрӯз дар соҳаҳои гуногун кору фаъолият карда истодаанд. Ва худи Замонова дар суҳбат гуфтааст, ки беҳтарин ҳадияи сарнавишт барои ман ин аст, ки фарзандони солиму намунавӣ тарбия кардаам. дар замоне зиндагӣ дорем, ки замони дар фазои сулҳу осоиштагӣ, дар замоне ки тамоми шароитҳо барои худи мо омӯзгорон муҳайё ҳаст, барои такмил додани касбияти хиш. тамоми шароитҳоро дорем, ки аз тамоми шабакаҳои иҷтимоӣ истифода барем ва он чӣ хубе ки ҳаст онро бо худ гирем ва тавре роҳандозӣ кунем, то ки вақте ки ҳозир мо ба фазои ҷавонӣ ворид шуда истодаем, ба баҳогузории даҳбалав ворид шуда истодаем, мо ба фазои ҷаҳонӣ, чунки ҳозир мо дар замони ҳассос, дар замони бо суръати пешрафт зиндагӣ дорем ва ин ҳама ғамхориҳое ки сарвари давлат дар ҳаққи мо омӯзгорон ва толибилмон мекунад, ҷавобан ба ин мо бояд ҳамеша кӯшиш кунем, ки дар тарбияи насли наврас яъне саҳми худро гузорем, яъне аз пай такмили ихтисоси худ шавем ва инчунин бо илҳому фарҳанг вобастагӣ ҳамиқ дошта бошем, чунки омӯзгор на танҳо бояд касбияти хешро донад, тахассуси худро донад, балки ҳамчун як актёр, ҳамчун гуне ки актёрон дар филм, дар синамо суханронӣ мекунанд, бояд мо ҳамун гуна бошем. Бояд ки бо хонанда тавре муносибати хуб кунем, ки ӯ дарк кунад ва дар шимои онҳо мо фарзандони хешро мебинем, ояндаи давлату кишвари хешро мебинем. Агар мо чӣ қадаре ки ҷавобан ба ин ғамхориҳои сарвари давлат амал кунему, аз пайи омӯзиши касби хеш шавем, аз пайи бояд қонунҳои амалкунандаро донем, риояи онҳоро бикунем, чунки ин ҳама қонунҳое ки ҳаст, қонуни масъулияти падару модар, қонуни танзим, қонуне ки дар бораи мақоми омӯзгор аст ва ин ҳама ҷашнвораҳое ки яъне гузашта истодааст, ин ҳама барои мо як ёрдам аст, чунки кори моро сабук мекунад. боз ин як коре ҳаст, ки мо метавонем ки бо ёрии он ба мақсадҳои хеш ноил гардем. дар симои ин омӯзгор шахсияти масъулиятшинос, серталаб, кордон ва омӯзгори асилро дидаам. ӯ ба мо омӯзгорони ҷавон ба ҳама корҳо кӯмак мерасонад ва ёрии методӣ медиҳад. шахсияти омӯзгор Замонова Шарифамо нотакрор аст. шогирдони омӯзгор имрӯз иштирокчӣ ва ғолиби олимпиадаҳои фаннӣ, озмуни ҷумҳуриявӣ, фуруғи субҳи донои китоб аст ва дигар сабқату донишсанҷиҳои мактабӣ мебошанд. муаллима аз он меболад, ки имрӯз ба озмунҳои ҷумҳуриявӣ шогирдонаш маҳсули заҳмату дониши омӯзгорро бурдаанд. яъне то ба даври ҷумҳуриявӣ, озмуни ҷумҳуриявӣ, фуруғи субҳи донои китоб аст, шогирдони муаллима сабқати дониш карданд. ҳамзамон маҳфили доимо амалкунандаи литсей бо номи Аниси кунҷи танҳоӣ ба зиммаи омӯзгор гузошта шудааст. таҳти роҳбарии муаллима хонандагон дониши худро мустаҳкам карда, дар олимпиадаҳои фаннӣ ҷойҳои намоёнро гирифтанд.
طول چندین سال است که خوانندگان ما در المپیادهای فنی در همه دوره رو با موفقیت سربلندانه میگذرند و اینچنین در دور جمهوری صاحب جایهای سزاوار میگردند. اگر با این ساله نظر اندازیم، خواننده صنف هفتم ما کریم رخشانه صاحب مدال طلا گشت. خواننده صنف دهم ما رستمزاده شریفه جای دوم. خواننده صنف دهم عبدالله و سمیه و خواننده صنف هشت آدینه و سعادت سزاوار جای سوم گشتند. و اینچنین در آزمون‌های بین شهری، ولایتی، منطقه اشتراک میکنند. و امسال روان خواننده مونیز الیتی در فروغ سوبی دانایی سزاوار جای سوم گشت. ما نه تنها بلکه روبریت و روبریت سختگیر و سرطلبی ما این همه باعث می شود که ما وظیفه خویش را صادقانه اجرا کنیم. آموزگار زمان و شریفه ما درس‌های خویش را از روی متد اصول‌های نوی تعلیم می‌گذارد. او اصول صلاحیت نکره در درس‌های خویش خوب استفاده می‌برد. از اصول‌های زمانوی از جمله از تخته الکترونی خوب استفاده می‌برد. چند درس‌های نمونوی حتی در خود شهر هم گذاشته است. در سمینارهای آموزشی که در خود شهر می‌شود درس‌های نمونوی زیاده گذرانده است که درس‌های در بین نه تنها در بین آموزگاران لیسه بلکه در بین آموزگاران شهر هم بهترینند و لایق تحصیلند و حتی هم آموزگاران شهر او را خوب میشناسند و با نام نیک یاد میکنند. معلمای بسیار هم سرطلب هستند. برای تیار کردن شاگردان همه وقت در سعی و کوشش میکنند. شاگردان آنها در دور المپیاد مکتب بچگانی شهری ولایتی حتی در جمهوریوی جایهای نمایان را اشغال کردند. سال گذشته به مؤسسه ما زمان شریفه ما مدال طلا آوردن از فن زبان ادبیات تاجیک. چون رسالت آموزگار دانش دادن است، معلم کوشش می‌نماید این رسالت را به خوبی انجام داده باشد. با نظر نیک و صمیمی دانش‌های داشته و تجربه اندوختش را در فعالیت آموزگاری همکنون هم به خوانندگان و هم به آموزگاران جوان می‌آموزاند و می‌فهماند. همکاران معلم نیز می‌خواهند از این بحر دانش، مدنیت، انساندوستی و آداب و اخلاق نکو قطره به خود گرفته باشند، هم برای پیشه آموزگاری و هم برای استفاده در زندگی. زمان و شریفه ما خصوصیت خاصش در این است که او آموزگاری در حقیقت آموزگاری زبان و ادبیات تاجیک است، چون که فنی که درس می‌دهد در می‌جوید، جستجو می‌کند، درک می‌کند و آن را به خواننده داده می‌تواند. چون که کوشش می‌کند که وقتی که درس نوی آغاز می‌شود کوشش می‌کند که از تمام ادبیات‌هایی که هست، نه تنها از ادبیات‌هایی که با خود درس از کتاب درسی هم، اینچنین از ادبیات‌های متدی هم خوب استفاده می‌برد. دستاوردهای معلمه امروز زیادند و بشمار. زحمت موصوف امروز از جانب مسئولین ساحه معارف و علم قدر شده است. چون این قدردانی و مظفریت آموزگار را باز هم روح بلند نموده است و موصوف پیوسته تلاش میکند که در جامعه امروز شاگردان زیاد را دانش داده بر راه راست زندگی راهنمایی کند.
бинандагони азиз, ин буд барномаи навбати роҳнамо пешниҳод аз литсеи давлатии рақами дуюми шаҳри Кӯлоб. Агар соҳаи маориф ва илм аз асоситарин дар ҷумҳурии Тоҷикистон бошад, дар меҳвари он омӯзгор меистад. Хайр, тансияту хонобод бошед.